дар хизмати ҷанбастии даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии мураббии соли Тоҷикистон ки дар муассисаи давлатии таълимии томактабии рақами 8 ноҳияи Кушониён доир гардид, муовини раиси вилояти Хатлон Абдусаломзода Анзурат роҳбарияти раёсати маориф, иттифоқҳои касаба, омӯзгорон ва довталабони озмун иштирок намуданд. Масъулин қайд доштанд ки таҳсилоти томактабӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи маориф маҳсуб ёфта, аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мунтазам дастгирӣ меёбад. ҳоло дар вилоят шумораи муассисаҳои томактабии 177 ададро ташкил дода, дар онҳо 21319 нафар тарбиятгирандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст. инчунин дар 1268 марказҳои инкишофи барвақтаи кӯдак 84144 нафар тарбиятгирандагон ба зинаи аввали таҳсилот фаро гирифта шуданд. дар самти афзоиши муассисаҳои томактабӣ ва фарогирии бештари кӯдакон ба зинаи аввали таҳсилот дар вилоят тадбирҳои муҳим амалӣ гардида истодааст. соҳаи маориф дар сархати сиёсати давлатдорӣ яке аз соҳаҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад ва таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат рӯз аз рӯз сол аз сол ба ин соҳа зиёд гардида истодааст. бояд қайд кард ки яке аз зинаҳои таҳсилот зинаи таҳсилоти томактабӣ мебошад ва баҳри рушду нуму намудани ин зина таваҷҷӯҳи махсус аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардидааст. бо мақсади муайян намудани беҳтарин мураббиёни истеъдоддор дар муассисаҳои томактабӣ тӯли чанд сол аст ки озмуни мураббии сол баргузор мегардад. бо мақсади дар амал татбиқ намудани низомнома ва ҳамзамон ҳайати ҳакамон дар доираи талаботҳои низомнома ки аз рӯи 6 шарт баргузор гардид хулособарӣ карда ғолиби озмунро муайян намуданд ва рохат ба даври ҷумҳуриявӣ доданд. давоми чанд соли охир барои дарёфт ва ошкор сохтани мураббиёни боистеъдод, навовар ва эҷодкор ки бо корҳои илмӣ методӣ машғул буда дар фаъолияти худ аз техника ва технологияи навин истифода мебаранд, баҳри такмили маҳорати касбӣ ва рушди ташаббуси эҷодии мураббиёни муассисаҳои таълимии томактабӣ барои омӯзиши усулҳо ва воситаҳои инноватсионии таълим ва дастрасии онҳо дар муҳити таълимӣ, қадрдонии меҳнати пурсамари мураббӣ ва баландбардоштани мақому манзалати ӯ дар ҷомеа озмуни мураббии сол доир карда мешавад. даври вилоятии озмун ки давоми чанд рӯз тибқи низомнома ҷараён гирифта, ғолибони даври шаҳриву ноҳиявӣ бо маҳорати баланд ва омодагии ҷиддӣ иштирок намуда, донишу малака ва аёниятҳои дар раванди таълим омодакардаи хешро манзури аъзои ҳакамон гардониданд. тибқи хулосабарории ҳайати ҳакамон, мураббияи муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 8 ноҳияи восе Нодираи Мирзо ғолиби даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии мураббии соли Тоҷикистон интихоб ва ба даври ҷумҳурӣ рохат дода шуд. боиси ифтихори баланд аст ки имрӯз ман дар озмуни мураббии соли 2025 дар байни мураббияҳои муассисаҳои таълимии вилоят иштирок намуда ва сазовори ҷойи аввал гаштам. ман пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон миннатдории хешро мерасонам. барои ташкили чунин озмунҳо ки мо мураббияҳо имкон фароҳам меоварад ки иштирок намуда маҳорату малакаи худро санҷида бошем. дар идома ба як қатор фаъолон ва ғолибони ҷойҳои дуюму сеюм сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бояд қайд намуд ки қаблан соли 2022 дар даври ҷумҳуриявӣ мураббӣ аз ноҳияи восе ва соли 2024 дар даври ҷумҳуриявӣ мураббӣ аз ноҳияи ёвон сазовори ҷойи якум гардида буданд.